Assalomu alaykum ba hamma mardumi muhojir ba hamma nafaroyi ki videoni тамошо мекунед. Боше нафарои ки канали Абдуллотиҷия тамошо мекунед ва дар аэропорти Жуковск қарор дорем сабаби хела видеона партизан даводави сиёсу бахшиш аввалан ва мақсади видео кардан мо шуморо ай нархи навои билет хабардор кардан ва билето тукая баромадагиай иншаллоҳ дар ҳамин видео мефаҳмонем ва дар масъалаи проверкам камтарак маълумот метем. Ҳозирашда Москва, Душанбе, ай Внуково, ай Жуковский, ай Домодедово то моҳи марта баромадагӣ, яъне октябр, ноябр, декабр, январ, феврал, март. Хуҷандам ҳамин хечқе ки Душанбе баромадагӣ то моҳи марта, хуҷандам баромадагӣ ва куло боша фақат моҳи октябрш баромадагӣ, шояд як моҳ сартиян, шояд ки кулобан ранги ҳами Душанбе хуҷанд то моҳи марта билетиш дар фурӯш буроя, ҳатман хабардортон мекунем. ва нархи навош чӣ хела зарани гирифтанатон ай 10,000 то 12-13,000 меояд. Яъне ки чанд қай ки барвақт бигирен арзонтар мегирен. Чӣ хеле ки худтон медонед пеш аз соли нав билето қиматтар мешавад. ҳозир арзонтар яъне ки вақти наздики соли нав кишид билет ай тараф қиматтар мешавад. ва зарани хуби тенҷи ака хуби тенҷи ака мешавад шона аллаҳ ягон ҷо парвоз доред? иншаллоҳ беҳтарина тамошо Лёша подписка кине фақат тамошо кине новости чоп киён братан ади демаш ҳаракат меҳнат мекарай салом алейкум агон хизмати иншаллоҳ номро дар комментария ҳаст боше ака ва чӣ хеле ки дар ҳар як видео мегӯм номро дар комментария ҳаста кадоме ки дар раҳи дур боша возможности билетгирӣ набоша телефон кина ҳатман билетча мегирем ё ки агар ягон саволам дошта боша ҳатман телефон кина ҳаракат мекунем ки дар саволҳои шумо ҷавоб диҳем ва нархҳо чӣ хеле ки гуфтум барвақт гирифтанатон хубтар дастурот шунида ай 16 то 20-21-22-23 мекунем дастурот шунида Узбекистон намегем барои чӣ барои ки чем ай через Узбекистон прямой вигид нақалрестай барои ки 8-12,000 гирифтестиям лучше чем Узбекистон да прямо пересадка қати бигирем дастурот шуни у хубтар мекунем баъд нашод чӣ маълум додам нашод духтарспори Жуковский да ё ки ҳамчори аэропорти Москва 3 соат вақта мегира 3 соат бешаки биёен успед мекунем бо даҳамҷа мемонем ки чӣ хеле анкетаи пур кардан барои ки намешавад шумо наличи пул битен дар аэропорту духтар бисмоне ҳозир бо ма видео мемонам барои анкетара пур кардан ки шумо сайт мегирем ном фамилия дабавид мекунем карта қати платин мекунем бо далши суҳбат мекунем. гуфтум аэропорт меен намешавад ки шумо пул битенен анализ биспорен фарқ надорад интернета Яндекс Google медруен сайти Лабархимед .ру медруен пройти теста мешиқен баъд аэропорт ҷои вибор мекунем ай Внуково боша ай Внуково ай Домодедово боша Домодедово ё ки Жуковский Шереметова вибор мекунем Домодедовора номери телефонро мезанем поштана дошта боше вибор мекунем ки поштана дорум подтвердид мекунем код меояд кода мезанем баъд фамилия имя отчество пол дата рождения и англиси хати худаш мебурояд вақте ки ном фамилияро навистед ҷои зиндагӣ мекардагӣ фактически адрес проживания ҷои зиндагӣ кардагитон ай регистратсиятон менависем бисёриё савол метиҳем ки агар надошта бошем чи менависе города Домодедово ё ки любой города ҳамон ҷои зиндагӣ кардагитонам менависе место работа без работаам бинависем мешава ҳеҷ гап надора номер раис самолётон раисаш кадом авиа менависе агар набоша любой раиса бинависе фарқ надора баъд вибор мекунем 1,5 соаташ 4,000 дар аэропорт Домодедово 2 соатати ошо 3,000 баъд вибор мекунем айҷа паспорт иностранного гражданина номер документа мезанем рӯзи паспорта гирифтана баъд следующий шага мешиқем картатона мезанем номерои ки картада привязана код меояд кода мезанем штрих-код мебурора мебарем нишон метаҳем анализ меспорем 2 соат пас ҷавобаш мебурояд. ва чӣ хеле ки диден духтар споршам яъне ки анкетара пур кардан ягон ҷои қиндӣ надора последнее время савол шудестай масъалае ки меган прямой да духтар намепурсанд
бале ҳам хали гап хабарро омад ки рейс толка рейси урал дихтар намесупоранд. Неке мо нагуфтастем барои чӣ? Гуфтем гапо ки худмон дидем баъзе ҳолатҳое мешавад ки мепурсанд. А так бояд напурсанд рейси урал прямой бошад хуҷанд ё ки душанбе ё ки пулоб напурса бояд. Ба ҳар ҳол мебинем ҳолатҳое мешавад ки намепурсанд. Бо гуфтем гапо ки ҳолатҳое мешавад мебинем ки мепурсанд. Барои ҳамон ҳеҷ чӣ намегӯем нашодиш. Иншаллоҳ видеои оянда дар аэропорт омадед ва бо нашод проверка про маълумот метем. ҳаматон сарбаланди хонавобод бошед.